Мара соҳибкорои муҳтарам, мана ини бинтон. Сабуса орди сия гуфта нафурӯштон. Мана азавод амина орди сия гуфта гитон дӯсян. Мана ин сабуси, ин орд не, мана яво бинтон. Мана. Баъзе орди сия гуфта фурӯхтосян мана. Ин ягон нишонаи орд надорад мана. Ина тун куни ягон ҷо қила мана растай намешавад. Чангам надорад. Чанги ордам нест инҷо. Ҳамун сабуси риши сиваста орди сия гуфта фурӯхтустон шом. Соф кутон. Мардума фиреб мекутон. Мардум фиребтӣ ахираш кори нағз намешавад. Ассалому алайкум, ҳамватанон, ҳамшаҳрии азиз. Ман имрӯза навори мо навори сабуси орди сиёҳ, орди сеюм. Ин сабус барава хаддама сабус адо шудааст. Сабус барои молу колу мургу қарор. Дошт орди сеюм гирид гуфта. Орди сиёҳ гита омадем. Ман орди сиёҳ гуфта гита омадем мана ҷои сабус ба. Инам ту як назар бинтон, чун орду монанд не. Орд гуфтаги чизаш ҳаст мемонад. Назарам ҳамон сабус пештара сабусҳо ҳамихел буд. Сабуси осиё ҳамихел шуд. Бинобарин камтар мечаспид. Ҳозира сабусҳое ки мо сабус гуфтем биёрем, ба фикрам вай сабус не. Мана. Орди сеюм сабус мана. Сабуса орди сия гуфта фурӯхтям мана. Бира бетоша нишони ордиш ҳамин чизанда. Ҳамин орди сия буда сози мана. Мана орди сия гуфта инҷа фурӯхтосиян. Кун айби соҳибкоро бошанд, ин заводанда шикакра бураварса бошанд, орди сия ёбад. Ягон гирам инҷана ордаш нест, мана орд. Умуман орд нест. Орди сия ба фикрам ном кунӣ мешавад ку. Ин тамоман мана нишонаи ордаш нест. Сабуса орди сия гуфта ба фикрам фурӯхтсену бо хошоку ҷармакаю ҷавария паяҳоша шохҳошу қиймагара ба фикрам сабус гуфта оварда фурӯхтсям. Мана ин сабус мана. Ин сабуси тоза. Сабуси тоза мана. Ҳозир аки орд бубуд ино чанг мешуд. Чангам надорад мана. Хеле орд шудааст ки чанг надорад. Мана мана мана. Сабус. Инсофтият сабуса насх созуну орди сия гуфта дига нафурӯшанд заводанда соҳибкоро. Аз ҳаминҷа дида буроитон мардум беқавай накунтон фиреб накунтон мардума. Раҳмат сабус. Орди сабус.